дар ҷаҳон аз достони Ромео ва Ҷулиетта дида дигар ҳеҷ достони ғамангезтаре нест. яке аз асарҳои бузургу безавол ва шоҳкории адабиёти ҷаҳон достони Ромео ва Ҷулиеттаи нависандаи англис Уильям Шекспир мебошад, ки ба дили наслҳои зиёде роҳ ёфтааст. он дар бораи ишқи фоҷиабори ду ҷавон Ромео ва Ҷулиетта нақл мекунад. дар бисёр асарҳо мавзӯъҳои муҳаббату хиёнат нақши бузург доранд. охир зиндагиро бемуҳаббат ва пастиву баландиҳояш тасаввур намудан ғайриимкон аст. эҳсоси ғаму шодӣ дар тӯли роҳи пуршебу фарози зиндагӣ моро ҳамроҳӣ мекунанд ва фарқе надорад ки ин умр кӯтоҳ аст ва ё дароз. умуман зиндагӣ be ин ҳам хеле зуд мегузарад. дар синни ҷавонӣ хеле ғамангез аст ки персонажҳои асосии намоишномаи фоҷиабор ҷони худро аз даст медиҳанд. магар ин гуноҳи худи онҳост. дар ин бора муддати дароз баҳс кардан мумкин аст ва аз эҳтимол дур нест ки имкони ба як хулоса расидан вуҷуд дошта бошад. одамон мегириянд, механданд, хашмгин мешаванд, нафрат мекунанд, дӯст медоранд ва азият мекашанд. ин ҳиссиётҳоеанд ки инсонро одам мекунанд. онҳо одамонро зинда медоранд. воқеаҳои асари Ромео ва Ҷулиетта дар шаҳри Верона ки дар Фаронса ҷойгир аст сурат мегирад. аз барои хусумати дерина миёни оилаҳо ду ҷавоне ки тасодуфан дар шабнишиние ба якдигар бо як нигоҳ ин қадар ошиқона ошиқ шуда буданд, наметавонанд якҷоя бошанд. аммо онҳо ноумед намешаванд ва қарор медиҳанд ки ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда ба висоли ҳам хоҳанд расид. дар ҷавонӣ ҳама чиз хеле тезтару устувортар эҳсос мешавад. эҳсоси қаҳрамонҳои асосии асар низ қавӣ буд, аммо онҳо сарҳисоби худро гум карданд ва дар назди дигарон бепушту паноҳ монданд. ин як асари воқеан фоҷиаборест ки бисёр чизҳоро ба хонандааш ва ҳамчунин ба тамошобинонаш ки аллакай аз рӯи он намоишномаҳои зиёди театриву филмномаҳо таҳия шуданд таълим медиҳад. пеш аз ҳама асар ифодагари он аст ки шумо набояд зуд таслим шавед ва корҳои аллакай оғозшударо дар нимароҳ гузоред. ҳатто агар ин бадбахтӣ орад, дардноку ғамангез бошад ва умуман танҳо ғайриимкон бошад ҳам, шумо бояд дар мавқеи худ истодгарӣ кунед. ҳеҷ чиз ба осонӣ ба даст нахоҳад омад. мо бояд талош варзем. агар шумо воқеан чизеро мехоҳед, пас бояд устуворона саъю кӯшиш кунед то натиҷаи дилхоҳ ба даст оред. дуввум ин ки шумо набояд мисли ин ду оила Монтекҳо ва Капулетҳо ки ба якдигар нафрат доштанд бошед. охир худи онҳо низ дар хотир надоштанд ки чаро муноқиша карданд ва чунин шуд ки ҳатто хидматгоронашон аз якдигар нафрат карданд. ба якдигар нафрат доштану мудом ҷангу хархаша кардан ҳеҷ гоҳ инсонро ба мувофиқа ва хушбахтӣ намерасонад. ҳамин тариқ хусумати бемаънӣ ҷони ду ҷавони бо ҳам ошиқрора буд. ҳодиса дар ҷомеа дар замири ҳамаи онҳое ки ин оилаҳоро мешинохтанд дарки фурӯпошии хусумату бадбинӣ ва бепоя будани онро бедор сохт. магар ин қадар касеро бад дидан мумкин аст? охираш ғамгинӣ мебошад. нафрат дар ҳама шакл ба касе фоида нахоҳад расонд ва шумо метавонед мутаассифона олитарин эҳсоси инсонӣ муҳаббатро аз сабаби баъзе душманиҳою нофаҳмиҳо нобуд созед. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз зилҳо китобхонаҳои кишвар ва ё манобеи бузурги сомонаи китобхонаҳои ҷаҳон дастрас намоед.